салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият, шаронский мастери ширкати Атоми. вақте ки ягон каса даъват мекунам, мегам апай Хусият мешава ки ман ҳамин маҳсулота барои худам бихарам, ман фурӯхта наметавонам, мега ай ман фурӯшанда намебироям. Ман мегӯям мебахшед, ман хелиам, манам даҳҳо ширкат файрод мекарданд ва хариди ҳар моҳара дида ман метарсидам, мегуфтам ҳамира чӣ бихарам, чӣ хелайра мефурӯшам, майра только подарка карда метавонам, ягон широс да фурӯхта наметавонам. Ба ҳамин хотир духтарако, беташвиш, дар ширкати Атоми шумо барои хариди худтон маош намегирем. Ширкати Атоми да шумо барои тавсия додан маош мегирем. яъне ки шумо бояд вақте биёен регистратсия шавед, намояндаи ширкат ба ҳисоб меред ва маҳсулот харидем худтон истифода бурден, якум бор шумо шиносотонда тавсия метиҳед. Мо аз ҳисоби тавсияҳо маош мегирем. Чӣ гуна? вақте ки мо харидем худмон истифода бурдем, маҳкул мошид, ай таҳти ҷил чизе ки дар ҳақиқат фори дагмон, як шинос, як рафиқ, як ҳамсоямонда тавсия метиҳем. вақте ки вай хос харидорӣ кардан, ҳатман зери худмон регистратсияш мекунем ва вай касам намояндаи ширкат мешава. аз ҳисоби хариди ҳар як нафаре ки мо тавсия метиҳем, мо да бал гузашта маош мешава. дар ширкати Атоми команда сохтан осон ай. барои чӣ? барое ки дасти рост ва дасти чап одам регистратсия мекунем. 10 та одам, 20 та одам не, ҳар як одам ду кас бояд регистратсия кунад. хело мекунем ки дар давлате ки зиёда 9 миллион одам ай, ду кас регистратсия кардан и ягон мушкилӣ надорад. барои ҳамин ҳар як шуморо ба ширкати Атоми даъват мекунам. рақамҳои мода бинависед, оиди кор бо ма шумода пурра мефаҳмад. салом дӯстони азиз, апа ва хоҳарони меҳрубон ва ҳама он нафароне ки нав ба канали мо дохил шуден, ҳамаи шуморо ман ба канал хушомадед мегӯям. умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастен ва рӯза видеои мо ай тайёр кардани хеле як торти бисквит сар мешавад. бисквити мо шоколадни какао андохтаги. давҷа чӣ хеле дидем, хай ман бисквит пухтанша нишон надодам, барое ки як видео пешинамда бисквит пухтанша нишон додагиём. хоҳишмандон метавонем ки видеои пешинама нигоҳ кунем. якта торти бисквит ранги ҳами тайёр кардагиём, фақат ӯ сафедай и сиёҳай, фақат як какао ҳамроҳ мекунем, тамом. барои ҳамин тарзи бисквит тайёр карданша нишон надодам дар ин видео. баъдан дар ин торти мо дар кор мешавад дар байнош 2 дона банан, дар ҳар як қаваташ як бананӣ меравад. ина чӣ хеле ки шумо дидестен, ҳамхел хушрӯвак крем мекунем. ин сливки мо духтаро ай ӯ тортмон зиёдтӣ кардагӣ буд, ман дар холодильник монда будам, ба миксер назадагӣ будем духтаро. чӣ хеле ки шумо дидем, ман нав ба миксер задам ша. дар комментарияҳоям зиёд савол буд ки апаҷон агар ами сливки нимша истифода барем, ними дигаш беста то ягон ширинии дигар тайёр кардан мона ҳеҷ намекуна, гуфта савол дода буден. не хоҳарҷоно, ҳеҷ намекуна. инами ман як 2-3 рӯз пеш ӯ торти дигари ман карда будам. баъд ин торта дар зодрӯзи бачам кардам. зодрӯза хай қайд накардем, ҳамхел қатъи бачаҳом духтарам қатъи шиштем, ҳамхел як торт пухтам шунаё, хай бо хӯрок тайёр кардам. ранги ҳаррӯза борем. хел калон ҷашн нагирифтем духтаро. барои ҳамин сливкида ҷавоб додам ки ҳеҷ намекунам, монен меиста дар холодильник. ҳая ки шумо дар кор шуд, айлаваш гирифта истифода кардан мегирен. агар оилаҳои майда бошен, пирожникҳои майдаҳа кунен ё ин ки торти майдаҳа кунен, сиравно ва як сливки зиёдтӣ мекунад ай шумо. барои ҳамин монен дар холодильник ҳеҷ намекунад. даша хушрӯвак маҳкам кунен. ина хай торти хушрӯваки мо тайёр шид духтаро, нигоҳ кунед чӣ қадар хушрӯ шид. бачам даям бениҳоят маҳқул шид. ина бридамша байнша нигоҳ кунед чӣ қадар хушрӯ омадагӣ. ҳамхел бананошам хушрӯ омадагӣ буд духтаро, беҳад бамазза шидагӣ буд. бачаҳом да беҳад маҳқул шидагӣ буд. ҳамхел тайёр кунен, пушаймон намешавен. чӣ хеле ки шумо да гуфта гузаштам, як видеои пешинама нигоҳ кунед, каналам дроен. видеои як рӯз 2 рӯз пешинама нигоҳ кунед. тарзи тайёр кардани торти бисквит мондагиём, ранги ҳамин тайёр кардагиём, фақат ки вай сафедаю и сиёҳай. инам хел хушрӯвак шид, хел хурдан ҳамаша. дар инҷа духтаро кефси тайёр кардестам. кефси кадом бачаем заказ кард ки оча кефси форидестая кунен. баъд ман дараванам хел хестам, кефси тайёр кардам. ҳамон вақт набудак дар хона занҷабили сирх ё ки паприкаи сирх ё набудак. ман дар ҳамон драни хамире ки шумо диден камтар об ай дар ҷоят 1 дона тухмай куркума андохтум. баъд
зираву мурчи андохтуму амихе приправаҳо андохтум, лекин мада чӣ набуд, паприкаву занҷабили сирх набуд. Обо бошам бо хушрӯи бад тайёр мешавад духтаро. Инам хелхай хушрӯвак тайёр кардам, бачаам да бинавад махбошид. Баъд иҷада ордбирон кардестам, ин саҳарии дигариша ки ордбирон тайёр кардестам. Чанд вақт шида буд ордбирон тайёр накарда будам духтаро. Зиёд хоҳиши ордбирон кардам, манам хеле хеста ордбирон тайёр кардам. Бо кам вақтам ки бошад баъри шумо навор кардам. Мегӯянд ки апаҷон тез видеомонен камнамош даен мегӯян духтаро. Ами видеоҳо ман нағз дастгирӣ кунен, агар ман мотиватсиям зиёд мешавад, баъд тез видео мекунам. Агар ами видеора хушрӯ дастгирӣ накунен, баъд маям зиқ мешавам, мегӯм ки хайда подписчиком ин қадар интересна набуда, мегӯм маям баъд дига хушам наметад ки бихезам видео кунам, чӣ монтаж кунам. Чихеле ки хай шумо медонед, дар Тоҷикистон камтар бо связ систарай ай рӯи убо камтар танқисӣ мекашам. Ай ҳамин сабаб ма бинам ки дастгирӣ зиёд ай, ма ягонтаи ира ба назар намегирам духтаро. Дарав видео мекунам, шумода партофтан мегирам. Агар ки ами дастгирӣ суст шавад, марам хушам наметад. Анам хелхай духтаро хушрӯвак гард сурх кардам. Хай ордбирона ҳамаи мо метонем, тортам ҳамамо метонем, кефсирам тайёр карда метонем. Ай сабабе ки хай ма канал дорам, ҳаррӯза чизе ки ман тайёр мекунам, баъри ами апаву баракҳои худам мемонам, ки завқ шонда чанд шабаво бихезам тайёр кунам. Ман худамам хелиам духтаро. Ами вақте ки шидагим ягон вақт медорам дарони ами ютуб намедонам, ами интернета ки дуромадам, яке пешам ягон чизе мебирояд ки тамошо мекунам, ҳавас мекунам, мехезам даравай ҳамо тайёр мекунам. Ҳатто дар WhatsApp духтаро ғазошона рой мекунан, ягон вақт мебинам ҳавас мекунам, мехезам ай ҳамо даравай тайёр мекунам. Мо занҳо ҳамамон мехалем. Вақте мебинем ягон чизе бамаззаҳа ка дар интернетҳо мебинем, завқ монда чанд мешавад ки бихезем ҳамо чизеро тайёр кунем. Иҷада хай ордбиронмона тайёр кардем, шир андохтум. Инамҷа хай ҷӯшидааст, тайёр шудагия ордбиронмон. Ҳозир метавонем ки ордбиронмона бардорем, нӯшиҷон кунем. Кадоме ки ҳамин вақт ягон чӣ хӯрдааст, иштиҳои таом ва мо низ иштиҳои таом. Нигоҳ кунед чӣ қадар хушрӯ ҷӯшидааст. фикр мекунам ки ҳама ордбирона дӯст медорад. Ку духтаро дар комментария бинависен ки ордбирона дӯст медорад, ки дӯст намедорад. Дар комментария ку бинависен, бинем кани хоҳишмандои ордбирон бисёран ё кам. Мара интерес нашуд. Ман худам дӯст медорам, кӯдакомам дӯст медорам. Ку дар комментария бинем чӣ қадар одамо дӯст медоранд ҳамин ордбирона, чӣ қадар одамо бо хай ҳаст, ҳар кира ҳар чӣ мехӯрад. Мумкин бошад шахсое ки ордбирона нағз набинанд. Мо наметавонем ку ҳамаи маҷбур карда инамисо кӯдакое мебиёри як хӯрока мегӯян ки ман инра намехӯрам. Ҳастаи хеле одамои калондаам ҳаст. Мисолаш чизеро ки тира нафора чӣ хел маҷбурӣ мехӯрӣ? Интерес нашуд духтаро дар комментария нависен ку ҳама дӯст медорад. Ина иҷада хай бо душанбеи зебо мона бо кам навор мекунам, баъри шумо мемонам ки ай ғарибӣ кам тамошо кунед, зиқ нашавем. И ҳамаша барои шумо мекунам духтаро. Агари ман ҳар рӯз бе видео дидаистам. Хайр духтаро, то видеоҳои оянда худованд нигаҳбонтон.